ассалому алайкум устодони азиз. Ҳамаи мо шумо огоҳ ҳастем, ки дар паёми худ пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон 28 декабри соли 2023 соли 2024-ро соли маърифати ҳуқуқӣ эълон намуданд ва аз худи паём фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи эълон намудани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ маълум мегардад, ки аслан заминаи эълон шудани ин сол таҷлили 30-умин солгарди қабули Конститутсияи кишвар аст ва имрӯз мо кӯшиш менамоем оид ба мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ, унсурҳои таркибии маърифати ҳуқуқӣ, намудҳои маърифати ҳуқуқӣ ва функсияҳои маърифати ҳуқуқӣ ба шумо маълумот пешниҳод намоем. агар имрӯз тамоми адабиёте, ки бевосита ба мафҳуми маърифати ҳуқуқӣ навишта шудаанд, мавриди баррасӣ қарор диҳем, маълум мегардад, ки дар илми ҳуқуқшиносӣ дар байни олимон бо назардошти ақидаҳои пешниҳод намудаашон се ибораи ҳуқуқӣ ё истилоҳи ҳуқуқӣ вомехӯрад, ки он ҳам бошад маданияти ҳуқуқӣ, фарҳанги ҳуқуқӣ ва маърифати ҳуқуқӣ аст. мо андеша дорем, ки онҳо ифодакунандаи як маънову мазмун мебошанд ва бо назардошти андешаи олимон мо як қатор мафҳумҳоро пешниҳоди шумо менамоем. профессорон Маҳмудзода Маҳкамазам ва Раҳимзода Маҳмад Забир дар китоби худ асосҳои давлат ва ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон барои синфи 8 чунин мафҳумро пешниҳод мекунанд. маданияти ҳуқуқӣ яке аз навъҳои фарҳанги ҷамъиятӣ буда, барои таснифи ҳамаи низоми ҳуқуқии кишвар аз нуқтаи назари муайян истифода мегардад. вай вазъи сифатии ҳаёти ҳуқуқии ин ё он ҷомеаро муайян намуда, дониши аҳолиро оид ба қонун муайян мекунад, дар кадом ҳолат қарор доштани эҳтироми қонунро аниқ намуда, инчунин нишонаи чӣ гунагии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ҷараёни қабули санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ мебошад. маданияти ҳуқуқии ҷомеа пеш аз ҳама аз сатҳи инкишофи шуъури ҳуқуқии аҳолӣ вобаста мебошад. яъне маданияти ҳуқуқӣ аз он ки аҳолӣ то чӣ дараҷа арзишҳои ҳуқуқиро медонад ва оид ба муносибатҳои ҳуқуқӣ маълумот дорад, муносибати аҳолӣ ба қонун, суд ва дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ чӣ гуна мебошад, ақидаву мафҳумҳои ҳуқуқӣ то чӣ андоза дар шуъури одамон акс ёфтаанд вобаста аст. дар баробари мафҳуми зикршуда аз ҷониби профессор Насриддинзода Эмомалӣ бевосита дар китобашон назари давлат ва ҳуқуқ чунин мафҳумро пешниҳод карданд. фарҳанги ҳуқуқӣ қисми таркибӣ ва ҷудонашавандаи фарҳанги умумии инсонӣ буда, маҷмӯи арзишҳои ҳуқуқиест, ки таи садаҳои гузашта аз насл ба насл то ба замони мо расида, баҳри дарку эҳсоси волояти қонун, тартиботи ҳуқуқӣ, ҳуқуқ эҷодкунӣ, барқарории адолати судӣ, риоя ва дифои ҳуқуқи инсон, баланд бардоштани сатҳи шуъури ҳуқуқӣ, сифати қонунгузорӣ ва густариши ҷомеаи шаҳрвандӣ ва мардумсолорӣ истифода шудааст. инчунин аз ҷониби профессор Шарофзода Рустам низ чунин мафҳум пешниҳод мегардад, ки он ҳам бошад дар китоби дарсии устод барои донишҷӯёни факултети ҳуқуқшиносӣ назари умумии ҳуқуқ ва давлат ҷой дорад. фарҳанги ҳуқуқӣ навъи фарҳанги ҷамъиятие, ки ҳолати сифатии ҳаёти ҳуқуқии ҷомеаро ифода намуда, сатҳи шуъури ҳуқуқиро нишон медиҳад ва тамоми арзишҳои ҳуқуқиро дар бар мегирад. имрӯз бояд зикр намуд, ки чунин мафҳумҳо низ аз ҷониби
профессорон исмоилу шавқат маҳмудович, аз ҷониби номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ абдуллозода, аз ҷониби номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ солиҳова, аз ҷониби профессор неъматов, аз ҷониби доцент азизқулова, аз ҷониби профессор раҷабзода равшан, аз ҷониби доцент садизода ҷаҳонгир, аз ҷониби профессор бобоҷонзода исрофил, аз ҷониби доцент қодирзода тоҳир ва дигарон пешниҳод шудааст. ва агар кулли мафҳумҳое ки имрӯз дар адабиёти ҳуқуқӣ пешниҳод шуданд ва андешаи олимони гуногунро фаро мегиранд мавриди таҳлил қарор диҳем, ба андешаи мо мафҳуми оммафаҳм бояд чунин бошад: маърифати ҳуқуқӣ кулли иттилоот, донишҳои ҳуқуқии инсон нисбат ба ҳуқуқ ва қонун мебошад, ки барои шаҳрванди қонунриоякунанда шудани ӯ мусоидат менамояд. дар баробари мафҳум зикр намудан ба маврид аст, ки маърифати ҳуқуқӣ дорои сохтори мушаххас мебошад ва оид ба сохтори маърифати ҳуқуқӣ низ дар адабиёти илмии имрӯзҳо андешаҳои гуногун пешниҳод шуданд ва як қатори онҳоро пешкаши шумо менамоем. аз ҷумла аз ҷониби Сальников пешниҳод мегардад, ки унсурҳои сохтори маърифати ҳуқуқӣ аз ҷузъиётҳои зерини воқеияти ҳуқуқӣ ё меъёри рафтор иборат мебошанд: ҳуқуқ, шуури ҳуқуқӣ, муносибатҳои ҳуқуқӣ, қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ, фаъолияти қонунии субъектон. аз ҷониби Сайфуллин бошад, сохтори маърифати ҳуқуқӣ аз унсурҳои зерин иборат ҳисобида шудааст: меъёрҳои ҳуқуқӣ, муносибатҳои ҳуқуқӣ, шуури ҳуқуқӣ, тарбияи ҳуқуқӣ, институтҳои ҳуқуқӣ, фаъолнокии ҳуқуқӣ ва ғайра. Горбачук инчунин баён мекунад, ки унсурҳои таркибии маърифати ҳуқуқӣ инҳо сатҳи шуури ҳуқуқӣ, инкишофи фаъолияти ҳуқуқӣ ва дараҷаи такмили санади ҳуқуқӣ, навъу сатҳҳои гуногун, таҳқиқоти ҳуқуқӣ, омӯзиш дар факултетҳои ҳуқуқшиносӣ, фаъолияти ҳуқуқшиносӣ ва ҳифзи ҳуқуқ аст. аз ҷониби олимон Карпунина ва Панферова ҷузъҳои таркибии сохтори маърифати ҳуқуқӣ 8 ҷудо шуданд, аз ҷумла шуури ҳуқуқӣ, ҳуқуқ, муносибатҳои ҳуқуқӣ, тартиботи ҳуқуқӣ, фаъолияти қонунии субъектҳо, институтҳои ҳуқуқӣ, илми ҳуқуқшиносӣ ва санъатҳои меъёри ҳуқуқӣ. бояд таъкид намуд, ки омӯзиши адабиёти дохила, яъне ҷумҳурии Тоҷикистон ва адабиёти хориҷа моро ба чунин хулоса водор намуд, ки сохтори маърифати ҳуқуқӣ аз унсурҳои зерин, ки онро ба 8 ҷудо намудаем, иборат мебошад: якум ҳуқуқ, дуюм шуури ҳуқуқӣ, сеюм менталитети ҳуқуқӣ, чорум муносибатҳои ҳуқуқӣ, панҷум қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ, шашум меъёрҳои ҳуқуқӣ, ҳафтум фаъолияти қонунии субъектҳо ва ҳаштум илми ҳуқуқшиносӣ. худ ҳуқуқ низоми қоидаҳои ба ҳама ҳатмии рафтор буда аз тарафи давлат қабул, муқаррар ва тасдиқ карда мешавад ва муносибатҳои муҳими ҷамъиятиро ба танзим медарорад. вазифаи асосии ҳуқуқ танзими рафтори одамон, созмонҳо ва муносибатҳои байни онҳо мебошад. ин қоидаи рафтор ба ҳама ҳатмӣ аст. онҳо аз тарафи давлат қабул, муқаррар ва тасдиқ карда мешаванд. дар баробари шуури ҳуқуқӣ, шакли инъикоси ғоявию равонӣ ва аз худкунии воқеияти ҳуқуқӣ тавассути низоми ақидаҳои меъёрӣ баҳодиҳӣ ва муҳокимаи одамон дар бораи табиат ва шакли падидаҳои ҳуқуқӣ мебошад. ба ибораи дигар,
این مجموعه عقیده ها، اندیشه ها، نظریه ها، احساسات و حالتی دارای خصوصیت بهادی می باشد که در آدمان تحت تاثیر حقوق پیدا شده مناسبت آنها را با پدیده های واقعیت حقوقی بیان می کنند. منتالیته حقوقی این یک خصوصیت تاریخاً انکشاف یافته، خاص و استوار یک جامعه معین اجتماعی یا ملی اتنیکی نظام غایه های ایدئولوژی، بهادی و چاراندیشی با عاقبت‌های واقعیت حقوقی دولتی می باشد. در این صفت منتالیته حقوقی در قطار دیگر پدیده‌های حقوقی ساحه جهان معنوی جامعه سطح پسترین انعکاس عمیق واقعیت حقوقی موجوده می باشد. مناسبت‌های حقوقی باشد همچون مناسبت‌های جمعیتی فهمیده می شوند که با سندهای حقوقی که از جانب دولت قبول می گردد یا از جانب آن اجازت داده می شود تنظیم کرده شده در بین سوبیکت‌های حقوق با مقصد عملی نمودن حقوق و عهده‌داری‌های طرفین با وجود می آید. قانونیت این ولایت قانون، درک و اعتراف کردن و رعایت قانون‌ها با عادت و قاعده‌های اخلاقی هر یک انسان پیوند نمودن آن را دارد. به این هدف همان وقت نائل گشتن ممکن است که در روند دور و دراز تربیت حقوقی پاسداری آداب و اخلاق حمیده، غایه اعتراف و رعایت بچون و چرای معیار و حالت‌های کانستیتوسیا در تفکر انسان جایگیر و پایدار باشد. ترتیبات حقوقی همچون شکل مخصوص ظهورات ساخت جمعیتی حساب کردن ممکن است که در حالت‌های زیرین ifade می‌یابد. طبیعت مناسبت‌های جمعیتی با معیارهای حقوقی موجوده، استواری انستیتوت‌های دولتی و جمعیتی که در اساس قانون عمل می‌کنند، کفالت استفاده حقوق‌های سوبیکتیوی اشتراکچیان مناسبت‌های جمعیتی و اجرای درست عهده‌داری‌های قانونی به ذمه‌شان گذاشته شده، قابلیت شخصان علاهیده و سوبیکت‌های اجتماعی برای بی‌ضرری جدی به منفعت‌های خود با شرایط تغییریابنده حیات جمعیتی مطابق شدن است. با نمودهای اساسی ترتیبات حقوقی مدنی، ترتیبات حقوقی بین المللی، ترتیبات حقوقی دولتی داخل کرده می شوند. معیار حقوق همچون عنصر ترکیبی معرفت حقوقی قاعده اهمیت عمومی داشته رسما معین شده رفتار سوبیکتان می باشد که از جانب دولت مقرر یا اجازت داده شده با قوه مجبوری تامین کرده می شود و دارای اندازه آزادی و مسئولیت آنها بوده مناسبت‌های جمعیتی را تنظیم می کند. معیارهای حقوقی از سه عنصر ساختاری هیپوتزا، دیسپوزیسیا و سانکسیا عبارت می باشند. فعالیت حقوقی همچون یک نمود فعالیت برای عملی نمودن حقوق و آزادی‌ها و منفعت‌های قانونی شهروندان توسط اجرای عمل‌های قانونی از جانب سوبیکت‌های دارای طبق قانونگذاری وکالت اجرای عمل‌ها که عاقبت‌های حقوقی دارند فهمیده می‌شود. فعالیت حقوقی در ساحه حفظ حقوق برای نائل شدن به هدف‌های از جهت اجتماعی مهم نگرانیده شده است. دارای اهمیت بلند اجتماعی میباشد، به معیارهای قانونیت جوابگو است. و باید تاکید نمود که علم حقوق شناسی همچون عنصر ترکیبی ساختار معرفت حقوقی نیز امروز در بین عالمان مورد بررسی قرار داده شده است. از جمله پروفسور رحیمزاده محمد زبیر در مقاله خود علم حقوق شناسی تاجیک تشکل، حالت و پروبلم‌ها چنین اندیشه را بیان کردند. علم حقوق را عادتاً به حقوق شناسی شباهت دادن، ماهیت آن را به جریان درک حقوق علاقمند می‌دانند و همچون ساحه مخصوص علم جمعیتی خصلت تحلیلی و عملی داشته از نگاه دانش‌های علمی نظریوی و متدولوژی عاید به ماهیت و قانونیت‌های انکشاف دولت، نظام حقوقی آن، ثمره‌ناکانه عمل نمودن آنها و واسطه‌های گرفتن دانش‌های نوی ضروری عاید به تکمیل منبعه آنها عبارت میباشد. از درجه انکشاف علم حقوق شناسی، سطح و صفت قانونگذاری، تکمیلیابی منبعه آن،
ҳалли масъалаҳои ҳаётан муҳими зиндагӣ, парвандаҳои ҳуқуқӣ, сифат ва самаранокии амалияи ҳуқуқшиносӣ, шуурнокӣ ва маданияти ҳуқуқӣ, дар кул ҳолати қонуният дар ҷомеа вобастагӣ дорад. дигаргуниҳои куллие ки дар даврони соҳибистиқлолии кишварамон ба вуқӯъ омаданд, аҳамияти илми ҳуқуқшиносиро боз ҳам баланд бардоштанд. устодони азиз, воқеан имрӯз функсияҳои алоҳида дар қисмати маърифати ҳуқуқӣ ҷой дорад ки самтҳои нисбатан муҳими рушдёбандаи таъсири маърифати ҳуқуқӣ ба шуъур ва рафтори одамон, коллективҳо, ташкилоти онҳо, тамоми соҳаҳои ҷамъиятӣ ва шахсӣ ки дар онҳо моҳият, нақши иҷтимоӣ ва махсуси ҳуқуқии он ва таъинот дар механизмҳои танзими ҳуқуқи муносибатҳои ҷамъиятӣ зоҳир мегардад. мазмуни ҳама гуна функсияҳои маърифати ҳуқуқӣ аз унсурҳои зерин иборат аст: асосҳои ҳуқуқӣ ва воқеӣ, объектҳо, субъектҳо, амал ва амалиёти мушаххаси онҳо, воситаҳо, роҳҳо ва усулҳои татбиқи он, мақсад, натиҷаи ба дастовардашуда. имрӯз дар илми ҳуқуқшиносӣ маърифати ҳуқуқӣ дорои 6 функсия мебошад. аввалан, функсияи танзимӣ. вазифаи ин функсия таъмини механизми устувору самарабахши рушди низоми ҳуқуқӣ, ҷорӣ намудани тартибот дар муносибатҳои ҷамъиятӣ дар асоси идеалҳо, ақидаҳои прогрессивӣ, анъана ва намунаҳои рафтори тасдиқкардаи маърифати ҳуқуқӣ мебошад. маърифати ҳуқуқӣ тавассути функсияи танзимӣ самти мусбати фаъолият ва амали шахсро дар ҳолатҳои дорои мазмуни ҳуқуқӣ муайян мекунад, ба рафтори одамон дар ҷомеа таъсир мерасонад, ба татбиқи донишҳои андӯхта дар бораи воқеияти ҳуқуқӣ мусоидат мекунад. функсияи дуюм функсияи маърифатӣ аст. мазмуни он ҳадафе мебошад ки дар ҳар як ҷомеаи демократӣ дар назди худ мегузорад ки он ҳам бошад ташаккули давлати ҳуқуқбунёд аст. аз ин рӯ ин функсия ба ҳамоҳангсозии манфиатҳои гуногуни ҷомеа ва фароҳам овардани кафолатҳои ҳуқуқӣ ва маънавии рушди озодии шахсият, эҳтироми шаъну эътибори ӯ, эътирофи арзиши олӣ нигаронида шудааст. функсияҳои маърифатӣ ба андеша ва адолат, некӣ ва ташаккули ҷомеаи шаҳрвандӣ асос ёфтаанд. он бо ҳамоҳангии манфиатҳои ҷамъиятӣ ва шахсӣ мусоидат мекунад, ба вуҷуд овардани кафолатҳои ҳуқуқӣ ва маънавии фаъолияти умуми башариро таъмин менамояд. сеюм, функсияи арзишию меъёрӣ. дар он таҷассум мегардад ки дар шуъури шахсон ва гурӯҳҳои онҳо далелҳои гуногун ки аҳамияти арзишӣ доранд зоҳир мешавад. ба ибораи дигар, тамоми унсурҳои сохтори маърифати ҳуқуқӣ ҳамчун объекти баҳодиҳӣ баромад мекунанд ки ба мо имконият медиҳанд дар бораи арзишҳо дар ҳуқуқ ва ҳуқуқ ҳамчун арзиши иҷтимоӣ сухан ронем. функсияи арзишию меъёрӣ ба чунин сифатҳои шахсии инсон ба монанди амалҳо, баҳодиҳии танқидии онҳо ба меъёрҳои ҳуқуқӣ асос ёфтааст. ин аксар вақт тавассути муқоисаи вазъияти мушаххаси ҳуқуқӣ ва тамоми низоми иҷтимоӣ рӯй медиҳад. чорум, функсияи тарбиявӣ. ба ташаккули сифатҳои ҳуқуқии шахс тавассути тарбияи маърифати ҳуқуқии ӯ, огоҳии шахс аз ҳуқуқу ӯҳдадориҳои худ, механизми ҳифзи ҳуқуқҳои онҳо, эҳтироми ҳуқуқу озодии шахсони дигар, тайёр будани шахс ба амали қонунӣ дар ҳар вазъият нигаронида шудааст. функсияи тарбиявӣ маърифати ҳуқуқӣ ба он равона шудааст ки ба бедории фаъолнокии иҷтимоӣ ҳидоят намояд. функсияи тарбияи маърифати ҳуқуқӣ ба аз худ намудани меъёрҳои ҳуқуқ, фаҳмиши он, эҳтиром ба ҳуқуқ ва давлат нигаронида шудааст. панҷум, функсияи коммуникативӣ, яъне робитаи байни одамон ва гурӯҳҳои онҳоро дар арсаи ҳуқуқ ин функсия таъмин намуда, ба ин муошират,
توسط معرفت حقوقی تاثیر رسانده جمع‌آوری همه چیز ارزشمند را که به نسل‌های گذشته خاص میباشند از حیات حقوقی دیگر کشورها و خلقیت‌ها گرفتن ارزش‌های رشدیابنده به سامان می‌رساند. فунксияи коммуникатсионӣ тавассути каналҳои зерини иттилоотӣ зоҳир мешавад. илмӣ ва ҳуқуқӣ, таълимии ҳуқуқӣ, огоҳ намудани аҳолӣ аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз рӯйдодҳои дорои аҳамияти ҷамъиятӣ, иттилоотии ҳуқуқӣ. шашум, функсияи пешгӯӣ. вазифаи функсия ба таҳлили тамоюлҳои рушди низоми ҳуқуқӣ, муайян намудани воситаҳои воқеият барои ноил шудан ба мақсадҳои маърифати ҳуқуқӣ, дарёфти арзишҳо, сифатҳо ва хосиятҳои нав ки ба масъалаи ҳуқуқӣ хос мебошанд равона гардидааст. ин функсия бо таҳлили сатҳи воқеӣ ва хусусиятҳои тараққиёти ҷамъият дар давраи муайян бо мақсади муайян кардани диалектикаи зиддиятҳо ҳангоми зарурати тағйиру такмили қонунгузорӣ алоқаманд аст. масъалаи функсияҳои маърифати ҳуқуқӣ на танҳо аҳамияти муҳими назариявӣ, балки аҳамияти бунёдии амалӣ низ доранд. чунки бо назардошти он ки илми ҳуқуқ дар робита бо воқеияти ҳуқуқии давлат барои боздидани нақши пешоҳанги рушди мусбӣ хизмат мекунад, минбаъд низ масъалаи функсияҳои маърифати ҳуқуқӣ дар сатҳи назариявӣ инкишоф дода шуда, комёбиҳои илмиро бояд дар амалияи ҳуқуқӣ ҷорӣ намоянд. масъалаи муҳиме ки бевосита дар мавзӯи маърифати ҳуқуқӣ ҷой дорад, намудҳои маърифати ҳуқуқӣ мебошад. имрӯз бо назардошти асосҳои гуногун намудҳои маърифати ҳуқуқӣ муайян карда мешаванд ва мо ду асосро мавриди баррасӣ қарор медиҳем. аввалан, вобаста ба барандаи маърифати ҳуқуқӣ онро ба се намуд ҷудо мекунанд: маърифати ҳуқуқии ҷомеа, маърифати ҳуқуқии шахс, маърифати ҳуқуқии гурӯҳи касбӣ. маърифати ҳуқуқии ҷомеа як намуди фарҳанги умумӣ мебошад ки низоми арзишҳоро ки инсоният дар соҳаи ҳуқуқ ба даст овардааст ва ба воқеияти ҳуқуқии ҷомеаи мазкур алоқаманд аст, дар бар мегирад. маърифати ҷамъият натиҷаи фаъолияти иҷтимоии ҳуқуқии шахсон, гурӯҳҳо ва дигар субъектҳои ҳуқуқ мебошад ва ҳамчун нуқтаи асосии ин гуна фаъолият ва умуман маърифати ҳуқуқии шахс баромад мекунад. маърифати ҳуқуқии ҷомеа тамоми соҳаҳои асосии ҳаёти ҳуқуқии ҷомеа аз ҷумла ҳуқуқэҷодкунӣ ва қонунгузорӣ, шуури ҳуқуқӣ ва татбиқи ҳуқуқ, ҳуқуқ, озодиҳо ва ӯҳдадориҳои субъективии шаҳрвандон, институтҳои сиёсию ҳуқуқӣ, институтҳои ҷомеа ва давлатро муттаҳид месозад. маърифати ҳуқуқии шахс дараҷа ва хусусияти инкишофи ҳуқуқии шахс мебошад ки бо маърифати ҳуқуқии ҷомеа таъмини фаъолияти қонунии ӯ вобаста аст. маърифати ҳуқуқии шахс инҳоро дар назар дорад: мавҷуд будани донишҳои ҳуқуқӣ ва иттилооти ҳуқуқӣ, табдил додани иттилоот ва донишҳои ҳуқуқӣ ҷамъшуда ба эътиқоди ҳуқуқӣ, одатҳои рафтори қонунӣ, омодагӣ ба амал кардан дар асоси ин донишҳои ҳуқуқӣ ва эътиқоди ҳуқуқӣ, яъне амал мувофиқи қонун, ҳуқуқҳои худро истифода бурдан, ӯҳдадориҳои худро иҷро кардан, манъкуниҳоро риоя намудан, инчунин дар ҳолати вайрон кардани ҳуқуқҳо худро ҳифз карда тавонистан. маърифати ҳуқуқии шахс муносибати фаъоли эҷодиро нисбат ба арзишҳои маънавии дорои хусусияти ҳуқуқӣ дар назар дорад ки ба амалӣ гардонидани манфиатҳои шахс дар доираи меъёрҳои ҳуқуқӣ, ба даст овардан ва инкишоф додани донишу малакаҳои ҳуқуқӣ ва қобилияти истифодаи қонун нигаронида шудааст. маърифати ҳуқуқии гурӯҳи касбӣ ин дониши амиқ ва расмишудаи қонунҳо ва санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, инчунин сарчашмаҳои ҳуқуқ, дарки дурусти принсипҳои ҳуқуқ ва вазифаҳои танзими ҳуқуқӣ, муносибати касбӣ ба қонун ва амалияи татбиқи он, ба таври қатъӣ ва дақиқ мувофиқи меъёрҳои ҳуқуқӣ ё принсипҳои қонуният амал намудан, дараҷаи баланди дониши ҳуқуқӣ дар фаъолияти амалӣ аз ҷониби ҳуқуқшиносон мебошад.
маърифати ҳуқуқӣ гурӯҳи касбӣ бо хусусиятҳои зерин тавсиф карда мешавад. яке аз намудҳои маърифати ҳуқуқӣ аст ба дониши амиқи қонунгузорӣ, дарки механизми танзими ҳуқуқӣ, восита ва усулҳои таъмини тартиботи ҳуқуқӣ хос аст. эътиқодро ба зарурият, фоиданокии иҷтимоии қонун ва оштинопазириро нисбат ба вайронкуниҳои қонун ва тартибот дар назар дорад. асоси рушди маърифати ҳуқуқии омма мебошад. асоси дуюми таснифот вобаста ба сатҳи маърифати ҳуқуқӣ аст ки он ба се намуд ҷудо карда мешавад: маърифати ҳуқуқии муқаррарӣ, маърифати ҳуқуқии касбӣ, маърифати ҳуқуқии илмӣ. маърифати ҳуқуқии муқаррарӣ бо набудани дониши бонизоми ҳуқуқӣ ва таҷрибаи ҳуқуқӣ тавсиф мешавад. сатҳи муқаррарӣ ба аксарияти одамон хос аст ки таҳсилоти ҳуқуқшиносӣ надоранд. чунин сатҳ бо ҳамкории амалӣ бо меъёрҳои ҳуқуқ дар ҳаёти рӯзмарра маҳдуд шуда, аз ҷанбасти назариявӣ ва омӯзиши боз ҳам амиқи ниҳодҳои ҳуқуқӣ муҳимтар нест. азбаски сатҳи муқаррарӣ хоси аксарияти омма мебошад, бинобар ин дар ташаккулёбии муносибатҳои қонунии ӯ арзиши ниҳоят муҳим дорад. маърифати ҳуқуқии касбиро ҳуқуқшиносони амалкунанда ташаккул медиҳанд, ки дар соҳаи фаъолияти худ дониши баланди ҳуқуқиро инкишоф дода, малака ва маҳорати ҳуқуқиро сифатан аз худ намуда, онҳоро дар амалияи ҳуқуқӣ ба таври касбӣ татбиқ менамоянд. мафҳуми маърифати ҳуқуқии касбӣ шуурии ҳуқуқии касбиро дар бар мегирад, ки ҳангоми таълими ҳуқуқӣ, дар ҷараён ва натиҷаи амалияи касбии ҳуқуқӣ, инчунин дар фаъолияти касбии адвокат ва натиҷаҳои он ташаккул ва инкишоф ёфтааст. шуури ҳуқуқии касбӣ дар ҷараёни таҳсилоти ҳуқуқии касбӣ ташаккул ёфта, дар фаъолияти касбии ҳуқуқшиносон, прокурорҳо, судяҳо, адвокатҳо, муфаттишон такмил меёбад. маърифати ҳуқуқии илмӣ на самтҳои алоҳидаи он, балки ба дониши тамоми механизми танзими ҳуқуқӣ асос ёфтааст, ба саъю кӯшиши дастаҷамъонаи олимон, ки сарчашмаи идеяу назари ҳуқуқро ифода мекунанд, ташаккул меёбад. фаъолияти илмии ҳуқуқӣ тамоми хусусиятҳое ки ба дигар намудҳои фаъолияти ҳуқуқӣ хосанд, доро мебошад. марҳилаҳои зерини татбиқи фаъолияти илмии ҳуқуқӣ бояд қайд карда шаванд. аввалан, таҳлили омилҳои иҷтимоӣ ва шароити ташаккули таълимоти ҳуқуқӣ. баъдан, таҳияи заминаи консептуалӣ ва назариявии таълимоти ҳуқуқӣ. сеюм, санҷиши амалӣ ва қонунигардонидани илми мавҷудаи ҳуқуқӣ. таҳлил ва ба низом даровардани натиҷаҳои дар амал татбиқ намудани илми ҳуқуқӣ. ва охирон, таҳияи назари таълимоти ҳуқуқӣ ва тасҳеҳи принсипҳои амалии татбиқи он. намудҳои маърифати ҳуқуқӣ чуноне ки мо зикр намудем, ҷомеавӣ, шахсӣ, гурӯҳӣ, муқаррарӣ, касбӣ ва илмӣ мебошанд. бо назардошти намудҳои маърифати ҳуқуқӣ, муносибати одамони алоҳида ҳамчун субъекти ҳаёти иҷтимоӣ ба воқеияти ҳуқуқии объективӣ мавҷуда метавонанд аз ҷиҳати сифатӣ ва миқдорӣ фарқ кунанд. одамон метавонанд фаҳманд, ки онҳо дар раванди ҳуқуқӣ иштирок мекунанд ё инро намефаҳманд ва зери таъсири қолабҳои оммавӣ амал мекунанд. онҳо метавонанд бошуурона кӯшиш кунанд, ки натиҷаҳои ҳуқуқӣ ба даст оранд ё ба таври истихиявӣ ё ҳатто таҳти таъсири маҷбуркунӣ онро ба даст оранд. ҳангоми анҷом додани амалҳо одамон ҳадафҳои қонуниро бояд пайгирӣ кунанд ва дар ин ҳолат мо дар ҷомеа баён менамоем, ки ин шахс маърифати ҳуқуқии сатҳи баланд дорад. устодони азиз, қисмати якуми дарси видеоӣ оид ба маърифати ҳуқуқӣ ба итмом расид. кӯшиш менамоем дар дарсҳои оянд паҳлӯҳои дигари маърифати ҳуқуқиро мавриди баррасӣ қарор диҳем. ташаккур ба диққататон.